ҳавои гарми фасли зимистон рӯзҳои офтобӣ барои оғози корҳои кишоварзӣ мусоид омад, вале ба масъулини соҳа зарур буд ки қабл аз ҳама муоинаи назороти техникаҳоро анҷом диҳанд. аз ҷониби раёсати кишоварзии шаҳри ҳисор оиди санҷиши омодагии техникаҳо ситоди махсус ташкил карда шуда ва барои ҳарчи барвақттар таъмир намудани техникаҳо чораҳои судбахш андешида шуданд. тамоми техникаҳои корхонаи таълимии таҷрибавии ҳисор аз таъмири кул бароварда шуда барои оғози кишти баҳорӣ тайёранд. ба кишти кори баҳорӣ тайёрӣ ҳамаҷониба дидан бояд имсол мо дар заминҳои корхона кишти пахта аз он ҷумла меваю сабзавот полизиҳоро бояд кишт кунем, чунки барои таъмин намудани меваи сабзавот шаҳри ҳисор инчунин ноҳияҳои шаҳри душанбе бояд аҳолиро бо сабзавоту меваи хушсифат таъмин намоем. Механизаторони корхонаи мо имрӯз ҳамаҷониба тайёрӣ дида истоданд. кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки соли 2019-ро бо дастовардҳои меҳнатӣ ҷамъбаст намоянд. механизаторону муҳандисони корхонаи мазкур тамоми қисмҳои эҳтиётиро дастрас намуда ҳамаи техникаҳо ва мошинолотҳои кишоварзиро аз таъмир бароварданд ва гуфтанд метавон ки тамоми техникаҳо ба кишти баҳории имсола омодаи кор аст. барои хатгирии техникаҳои кишоварзӣ, мошинолотҳо ва муоинаи назороти техникаҳо ки аз тарафи гурӯҳи кории раёсати кишоварзӣ мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор гузаронида шуд, қаноатбахш арзёбӣ гардид. ҳамин рӯз сар карда ба кишти кори баҳорӣ сар кунем. барои ин шуда албатта техникаҳои хоҷагӣ ҳамавақт бояд дар сафи қатор бошад, тайёр бошад. мана аллакай мо тапа тайёр ҳамаи техникаҳомон мана сар карда ай тухмпошако, пахтакорӣ, мисол мана сабзавоткорӣ, ҳамаи ҳамино ирӯз барои кишти кори баҳорӣ пурра омода ҳастанд. бо ёрдами мақомоти иҷроияи шаҳри ҳисор, бо ёрдами донишгоҳи аграрӣ ирӯз ба тухмиҳои хушсифат таъминем, сӯзишворӣ ва таъминем. мисол албатта нақшҳое ки дар назди мақомоти шаҳри ҳисор мондагӣ аст, мо бояд кӯшиш мекунем ки сарбаландона иҷро кунем. кишоварзони хоҷагиҳои шаҳри ҳисор низ дар қатори дигар хоҷагиҳои минтақа нақша доранд ки дар соли 2019 нишондиҳандаҳои истеҳсолии маҳсулоти кишоварзиро баланд бардошта дар ғанӣ гардондани бозори дохилии кишвар саҳми арзандаи худро гузоранд.